ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауда ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, мошинхаро, заминхаро, хонахаро ва квартирахарои муҳтарам. Ана имрӯз 10 майи соли 2025 сола шумо бошед дар канали Сауда ТВ навори хонаҳои арзон тамошо кестен. дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роҳӣ кунед. Дар WhatsApp наворҳои баъдина, дар YouTube, дар TikTok ва Instagram рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат карда без посредник фурӯхта бутем дӯстон. хоб дар аму таги комментария нависен аз кадом марка, аз кадом территорияҳо хона дар кор или квартира или замин дар кор нависонен. худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем, пешниҳоди шумо мекунем. ба хотири пешрафти канали Сауда ТВ наворда лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед, навора сар мекунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауда ТВ занг зада роҳӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ҳафтум ошиёна, дуҳуҷрагаи 60 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. срочна фурӯшӣ. хоб ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе, алиш ба мошин намешавад, фақат ба пули нақд меган 280 000 сомоняй. одамое ки мисол мошинои фурӯшӣ дорен, хоҳиши алиш кардан дорен, и хеле вариантҳо умуман пешниҳод накунед дӯстон. ду хонаи чӣ хел мебинед шикатур кардагӣ, мақсад аз коробка хела буромадагиай. дару тиреза мечаспоненда зиндагира сар мекунем бартар азиз. ҳафтум этаж, ду хонаи 60 квадрата, 280 000 сомон. марамат дӯстон, успед карда бигиред. ҳатто тиреза ҳам часп монда будастанд. мегзарем ба дуюмин ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Шуроб. 9 сотих замин, 5 дар хона. анаи хона дӯстон дар ҷои ободай, яъне ки наздики сентр. WhatsApp шона мегзорем, занг мезанен. мактабу литсеи наздикай мега, чунки литсеям дар ҳар ҷо намекунанд. хоб ҳуҷҷат дора, ремонт миёна, дарахтҳои мевадиҳанда дора. нархи дастрас $90,000 меган. шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Шуроб. маълумоти пурра занг бизанен. дӯстон, лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия карда монен. вақте ки наборҳои хонаҳои фурӯшӣ, заминҳо, квартираҳо, мошинҳо мондем, SMS шумода мерава. иншоалло ягон хонаи арзон меёбем. ва дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати коробка, дуҳуҷрага, 58 метри квадратӣ, 4 этаж дахар дорад. анаи квартира ҳам дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. дӯстон азиз, неки хеле арзонай, намедонем барои чӣ арзон боша. хулас бо худотон мепурсенда. срочна фурӯшӣ дар саршавӣ бозори Корвон мега. алиш намешавад, беҳуда занг назанен, мошин қабул намекунем, фақат бо пули нақд. хоб чӣ хел мебинен? коробка бо хишти пухта, бардоштагӣ, перегородкҳо кардагӣ, дуҳуҷрагаи 4 этаж, 58 квадратный метр. хоб маълумоти бештарша мегирен. касоне ки мехарен, далчи дар мечаспонӣ, тиреза мечаспонӣ, шикатур мекунӣ. 275 000 сомонӣ нархш. маълумоти пурра рақамҳои 32 ахиршай занг занед дӯстон.
мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ астае ки дар соколни этаж шаҳри Душанбе духонагаи 40 метри квадратӣ доми 7 этаж дӯстон азиз. хоб бо нархи дастрас об свет дора ҳуҷҷат шаҳрнома ноҳияи Фирдавсӣ повороти Ленинград шаҳри Душанбе дӯстон. дар наздикии хона мактаб, коллеҷи тиббӣ, гимназия, масҷид, садик, медпункт, аптека, хулас ҳама чиз дора. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад, аз ҷумла холодильник, стиральни машина, дуто телевизори калон, пардаву қолин, ҳама чизаш хулас меистамегайёш бо баъзе чизош фурӯхта мешавад. нарх 250 000 сомонӣ. боз маълумоти бештарша занг занен бигирен. яъне ки қисман бо баъзе чизу чорааш савдо мешавад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. яъне боз квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар соколни этаж дӯстон азиз 35 квадратни метр шаҳри Душанбе тарафҳои Зарафшон. хона дар сокол яъне пол подвал қарор дорад. об свет дора, оби гарм дора. территорияшда бозор астае, мактаб, садик, дигаро ҳастанд. хулас ремонти нав. нархи 235 000 сомон. яй касоне ки хоҳиши харидор дорем бара ман занг зад пурсоншен. дӯстон лайкҳоро гузорен, дар канали мо подписатсия карда монен, дар комментария нависен аз кадом территорияҳо хона дар кор, замин, квартира дар кор. иншоалло аз рӯи комментҳои шумо навори байнаро пешон мекунем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, Қурғани Пешина. мега ки будиёни нихӣ. нигоҳ кунед да. амира пурсидем ки будиёни нихӣ ё ки бозори нихӣ ҳечӣ нагуфтиянд. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, будиёни нихӣ. хулас ҳамхели адрес 3 ҳуҷрага 6 сотиқ замин. мактаб, мағозаву масҷид, аптека ҳамаш ҳастай. конкретно харидор бошен агар ина барама дар WhatsApp ахираш 7339 занг занен. ҳуҷҷатҳо ҳама сатфоиза ҳастай. оби свети доимӣ ҳастай. чор тараф маҳкам кардагӣ. 6 сотиқ замин дорад. 3 ҳуҷра. нарх 650 000 сомонӣ. касоне ки мехарен марамат боз маълумоти бештарша бигирем. мардон азиз, вақте ки хона, замин, квартира роҳӣ мекунед дӯстон азиз, ҳаракат кардан якамо видеонавори фасон кар роҳӣ кунед. ин видео дароз буд, ба ҳамин хотир камтар ускоритш кардем ки мисол дарози баъдшам фикр мекунем ки хуб нест. камтар давондем як меъёр оварда монтаж карда дар реклама гузоштем. мардон азиз, хоб баъдан дӯстон наворот чӣ хеле маъқул шид нашид, фикротона нависонен. хонаҳо арзонан, қиматан, ҳатман ва ҳатман фикротона нависонен. баъдан нависен дар коммент аз кадом территория моро тамошо кардем шумо. баъд як савол баъри шумо дӯстон, ҳамин айрӯзе ки дар Русия YouTube коркуниш суст шид, шумораи лайкҳо ками бад шида бачаҳо азиз. ҳамин як савол, ҳамин ба VPN тамошо мекунен. оё ба VPN лайк гузошта мешта боша ё ки намешта боша? мақсад агар ки лайк монда шава, ҳаракат кунед дӯстон. ҳамин лайкҳои худро монен, чунки аввалаш худованд, баъд ҳамин сабаби савдошавӣ лайкҳои шумо мешавад ки навораи моро чӣ кор мекунад, камтар дараҷаша баланд мебардора. ҳаракат карда дӯстон дастгирира фаромӯш накунед. бовар дорам ки мақсад мефаҳмед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 3 этаж 45 метри квадратӣ шаҳри Ваҳдат. хона ҳама чиза дора. холодильник дора, кухни гарнитур дора, телевизор дора. хуб хулоса ҳамихели гапҳо мега шароит ҳастай, медори зиндагӣ мекунӣ. шаҳри Ваҳдат 3 этажда 45 квадрат дуҳуҷрага. ремонти хушроҳа кардагӣ, мехарида зиндагиро сар мекунӣ бачаҳо. хуб аз ҷумла термикс, мошинаи ҷомашӯӣ ва дигаро хулос занг занен дар рақамҳои 68 59 прямои занг занен 328 мега.
کسی که میخره انشالله با 1 سوم 2 سوم معامله سوزم کرده میشه برداره. میگذاریم با 8مین کوارتیره فروشی. باز کوارتیره فروشی است که یک حجرگاه کوارتیره در سوکلنی اتاژ 41 متر کوادراتی یکم میکرورایون شهر تورسونزاده رگری پیشینه. خب بسراچ نه فروخته می شود. معلوماتی پرشه واتساپ شون اخیرش 2077 زنگ زنین 160,000 با سودا هم کرده می شود. میگذاریم با 9مین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدیک حولگی دارای 5 حجره مساحت 8 سوتیق زمین دوستان عزیز، محله فردوسی شهر کلوب. نرخ 300,000 سومان. حواله فروشی در شهر کلوب محله فردوسی 8 سوتیقه قسماً با چیز چوره. خب 4 در خانه با 1 وراند، یعنی که 5 خانه حسابش کردین. از جمله انجام خانه داره، عدلنی پدول داره، درختای میوه دهنده داره، آب دائمی هسته. خریدار انیق زنگ زنین مسیحت هم میکنه، میگن آبش دائمی بوده است، یعنی که سویتش انشالله در نمو تمام جا حوز عینی حال همه وقتش دیگه. 300,000 سومان نرخی خانه مرمت زنگ. میگذاریم با 10مین خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی دارای 8 سوتیق زمین، 3 حجره، ناحیه فرخورد، جماعت ظفر دوستان. جماعت ظفر اوچسکه بلشویک. 3 خانه با کلیدور و کت 8 سوتیق حولی. خانه ها همی حالت کردگی دلشی کسی میخره ریمان میکنه 170,000 سومانی. معلوماتی بیشتر در رقم های 14 اخیر زنگ زنین دوستان عزیز. مقصد چیزی که یافتیم روی کردن، خواهش کردن، همشه حرکت کردن موندیم. نوارم دوستان تمام شد. چیزی که خلاص روی کردن کامنت کنین. از کدام تریتوری خانه در کره نویسنده منین حرکت میکنین نوار کنین. فقط دوستان چیزی باشد در واتساپ روی کنین، حرکت کرده ویدیو نوار کنین. زنده و سربلند باشین. رحمت به همتون که سعود و تیوی را تماشا میکنین انتخاب کنین. عبور باشین.